муовини раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон Имомалӣ Иброҳимзода ба хабарнигорон гуфт, ки дар натиҷаи риоя накардани техникаи бехатарӣ ҳангоми обозии таи ним соли гузашта дар рудхонаҳо ва кӯлҳои Тоҷикистон 69 нафар ғарқ шуданд. Ба иттилои манбаъ нишон диҳанда дар ҳамин давраи соли гузашта ба 34 нафар баробар буд. Аз теъдоди умумии фавтидагон 9 нафар то 4 сола, 11 нафар аз 5 сола то 10 сола, 17 нафар аз 11 то 16 сола, 17 нафар аз 17 то 35 сола ва 15 нафар аз 35 сола боло мебошанд, гуфт Имомалӣ Иброҳимзода. Ба гуфтаи Иброҳимзода, ҳарчанд аз ҷониби кормандони кумитаи мазкур миёни аҳолӣ таблиғоти зиёд роҳандозӣ мешавад, боз ҳам мутаассифона дар иншооти обӣ одамон ба ҳалокат мерасанд. Ном бурда гуфт, ҳамзамон дар давраи ҳисоботӣ 299 ҳолати фавқулода ба қайд гирифта шудааст, ки 22 қурбонӣ дар пай дошт. Гуфта мешавад, аз ин теъдод 8 нафар дар сел, 7 нафар дар пайи лағжиши тарма, 5 тан дар ярч ва 2 дигар дар сангрезиш фавтиданд. ҳамзамон дар пайи офатҳои табиӣ 377 хона, 140 хона пурра ва 197 манзил қисман зарар диданд.